ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Ман аввалан шуморо бо саршавии мавсими нави бозиҳои бузкашӣ муборакбод мекунам. Ман боварӣ дорам, ки бо дидани ҳамин сарлавҳа, ки бозии якумин дар Водии Зарафшон дар соли 2024 дар соли 2025ро ки дидед, ҳатман шумо мухлисон ва аспдорону аспбозон, паҳлавонон ва мухлисони ҳаминҳо барои тамошо даромадед. Барои тамошо саросема нашавед. ман хотир дорам соли гузашта ҳам аз сар кардани бузкашиҳо пеш мову шумо як камакак бо якдигар суҳбат гузаронида гузашта будем. Ман мехоҳам ин сол ҳам ба якдигар суҳбат гузаронем. Шумо саросема шуда экранро тарк накунед. Он инсонҳое ки ба бузкашӣ, ба паҳлавон, ба асп, ба мухлисии ҳамин бозиҳо тааллуқ надоранд, метавонед ки вақти худро беҳуда дар ин ҷо сарф накунед. мо танҳо бо аспдор, паҳлавон, мухлисони ҳаминҳо ва мухлисони бузкашӣ мехоҳам ки як камакак суҳбат карда гузашта бошам ва баъд хизматҳое ки дар ин сол пешбинӣ кардаам аз ҷону дил иҷро хоҳам кард. мақсади асосӣ аз чӣ иборат аст? Аз беҳбудиҳо, аз камбудиҳо, аз хушҳолиҳо, аз рӯҳафтодагиҳои мавсими соли гузашта. Ман албатта мехоҳам ки шумо маро дуруст дарк кунед ва бо диққат гӯш кунед. Баъдан нафаҳмидам, нашунидам нагӯед азизои дил. Рости гап, ман аз инсонҳое ки дар мавсими соли гузашта дар бари мо буданд, бо мо дӯстиву рафоқат карданд, барои барномаҳои мо саҳмгузорӣ карданд, моро арзандаи ҳамон гуна эҳтиром набудем, аммо эҳтиромамон карданд, сахт аз замин то ба осмон миннатдор ҳастам. муроҷиати худамро мерасонам. рости гап, шумо ҳамин барномаи маро фориғ аз тамоми намуди хушомадгӯиҳову тарсу ҳаросу бадгӯиҳо қабул кунед. ман инҷо набаромадам ба касе хушомад занам, ман инҷо набаромадам касеро бад кунам ё касеро танқид кунам ва касеро таъриф карда бошам. соф дилона дар даруни дилам чизе ки ҳаст мебарорам ба берун. агар дуруст буд қабул кунед, агар нодуруст буд маъзарат мехоҳам. рости гап, аз ҳамун бузкашиҳои мавсими гузашта аз бисёри инсонҳо хелоҳо миннатдор ҳастам. рости гап, дар умум ман як наворбардори оддӣ ҳастам. хай камакак ҳунарама ки нишон ки додам, инсонҳое буданд ки дар чӣ сатҳ, ҳам дар сатҳи вазифагӣ, ҳам дар сатҳи молу сарват, гӯем обу рӯву эътибор, дар чӣ сатҳҳо қарор доранд, аммо моро додар гуфтанд, ҷиян гуфтанд, фарзанд қабул карданд. ман миннатдории худамро мерасонам, аз таҳти дил қабул кунед. рости гап, аз паҳлавонон, аспдорон, мухлисон, бевосита аз раиси федератсияи бузкашиҳо, зеро ки чӣ хел гӯям, хело як муносибатҳои хубу, як муносибатҳои умуман. вақте ки ман соли гузашта дар бузкашии якуми мавсими соли 2023 2024 рафтам ва навор гирифтаму пешкаши шумо гардонидам, бузкашӣ дар деҳаи ёрӣ буд ва дар саршавии ҳамин бузкашӣ шарҳ додам, ки ман барои чӣ ба бузкашиҳо намеравам. барои ин ки барномаҳои мо саҳмгузориро талаб мекунад, харҷу хароҷоти худашро дорад ва агар шумо хоҳед, ман меравам бузкашиҳоро ба навор мегирам дар сатҳу сифати баланд ва пешкаши шумо мегардонам. касе ки агар ҳамин чиз хоҳишманд бошад, гуфтам занг занед, муроҷиат кунед ва рақамҳои худамро гузошта будам. шумо бовар кунед, баъд аз ҳамоне ки ман ҳамин суханҳоро гуфтам соли гузашта, тақрибан 3 рӯз ё 4 рӯз ҳамин телефони ман дам нагирифт. бовар кунед, аз 4 тараф менавистанд, телефон мекарданд, дар ватсапҳо менавистанд, муроҷиатҳо мекарданд. оҳо, ҳамин қадар зангҳои телефониву ваъдаву воисҳову ин буду ин шудҳо, ки телефони ман дам нагирифтааст. ин телефонро мекушам, боз телефон мешавад, вай телефонро мекушам, боз телефон мешавад. мақсад аз занг заданашон чиҳо буд? шумо равед ба бозиҳои бузкашӣ, мо саҳмгузорӣ мекунем. шумо равед ба бозиҳои бузкашӣ, мо саҳмгузорӣ мекунем. дасту диламро гарм карданд. дигар ман гуфтам, ана акнун тамом, ана ҳаёт дар ин ҷову зиндагӣ дар ин ҷо, ман дигар тамоми проблемаҳом ҳал шуд, гӯё ба як одами сарватманд мубаддал гардидам. ин орзуҳои хому хатире буд, ки ман пеш аз сар кардани кор дар майнаи сари худ хулоса бароварда аз зангҳои ҳамин одамҳои зангзадагӣ ҳамин хел фикр кардам, ки ман тамом акун дигар сарватманд шудам. аммо афсӯс, баръакс, одамҳое ки ҳеҷ чиз ваъда накарда буданд, одамҳое ки барои ман шояд муроҷиатам накарда буданд, моро ёру бародар хонданд, саҳмгузориҳо карданд, мо хизмат кардем, миннат нашавад.
аммо одамҳое ки ваъдаю войсҳои хелоҳо зиёд додан, мо онҳоро дигар надидем, на дар барамон дидем, на дар ягон ҷои дигар. хулас имрӯз гап бисёр аст. Имрӯз ҳама гапҳое ки дар даруни дилам ман 1 сол парваридам гуфта мегирам. Ба диққат гӯш кунедам, вақтотонро мегирам албатта. Аммо баъд агар дуруст гирад маслиҳати мову шумо, ман боз дар хизмат ҳастам. Ягон монеа, ягон проблема нест. Баъдан барои чӣ ман ҳозир шикоят карда истодаам, аммо фаъолият кардам соли гузашта? Сабаб дар чӣ буд? Сабаб дар ин буд, ки ман вақте ки ҳамин одамҳо ваъда ки дода буданд, баъд ман ҳам барои тамошобинони бешумори ҳамин сомонаҳои интернетӣ гӯё ваъда кардам, ки ана акнун ман бозиҳои бузкаширо ба навор мегирам, ин мекунам, он мекунам. Ман ҳамин сол мана дигар то охири сол фаъолият мекунам. Ман ҳам ки ваъда додам, ман аз рӯи ваъдаи худам вафо кардам. Дигар маҷбур будам, хоҳ даромад шавад, хоҳ нашавад, хоҳ касе ранҷонад, наранҷонад, рафтам ба бозиҳои бузкашӣ ба навор гирифтам. хеле ки шоҳид будед. Шумо дӯстои азиз, як чизро ба ҳисоб гиред, ки ман дар мавзӯи навори бозиҳои бузкашӣ ман танҳо ҳастам, ман якто ҳастам. Шумо ҷамъият ҳастед. ҷамъиятро чӣ мегӯянд? Агар яксумӣ тияд бой мешӣ, агар яктогӣ занад меморӣ. ба ҳамин хотир ман соли гузашта дар даруни як дарёи пуртуғёни ҳамин пурталотуме қарор доштам, ки аз одамҳои хуб, аз одамҳои бад, аз газандаҳо, аз занандаҳо, аз дӯғзанандаҳо, угражат мегӯями, аз дӯғзанандаҳо, аз эҳтиромкунандаҳо, аз қадрдонон, аз меҳрубонон, аз миннатдорон ҳамин дарё холӣ набуд. ҳамин дарё холӣ набуд. акун ҳама чизро ҳамавақт дар пешурӯи интернет гуфтан намешавад. Ман аслан ҳамин барномае ки ҳозир карда истодам умуман карданӣ набудам ва хелоҳо пеш аз оне ки ман ҳамин барномае кунам, таи 2 моҳ аст ки ман дар фикр ҳастам, ки ҳамин барномае ман кунам ё накунам. Зеро ки маро нодуруст фаҳмидаву нисбати ман бадбинӣ пайдо шуданаш мумкин. Не, аммо маро дуруст фаҳмидаву дар ҳақиқат ҳамин додар дуруст мегӯяд, қабул карданатон мумкин. ба ҳамин хотир илтимос аз шумо, ки маро фарзанд хонед, маро додар хонед, маро бародар хонед, маро ако хонед, ҷиян хонед. ҳар инсоне ки барои шумо азизу муқаддас аст, ҳар инсоне ки барои шумо ҷигаратон аст, ман ҳам барои як каси дигар ҷигараш ҳастам. Ман ҳам барои як шахси дигар азиз ҳастам. Барои падарам фарзанд ҳастам, барои амакам ҷиян ҳастам, барои тавоям ҷиян ҳастам. мақсадам чӣ? маро ҳамчун як ҳамин фарзанд, додар, ҷияни худ бинед. ҳамин гуна муносибат кунед. ман гуфтам, ку дар соли гузашта одамҳое буданд, ки маро гапҳои пасту баланд заданд, одамҳое буданд, ки ҳурмат карданд. хулосаи ҳами ҳамин шафтолаи ҳами ҳамин гап чӣ аст? гап дар сари ҳаққи хизмат рафта истодааст. ман дар як чиз ҳайрон ҳастам. бисёр бозиҳои бузкашӣ рафтам, дасти холӣ омадам, ноумед омадам, роҳ афтода омадам. соли гузашта бовар кунед, хеле гарчанде ки пешорӯи шумо механдидам, гарчанде ки мегӯянд, ки аз аспам фаромадаву аз узанги нафаромаданҳо дар ман таҷассум буд. ман назди ҳеҷ кас рафта пулте намегӯям, ку роҳ афтода будам, тӯя мепартом, наворгирӣ, бузкашӣ мерам, ҳеҷ чиз нест. мерам боз ҳамин якта нимта метиянд. ман нагуфтам, ки ҳақ надоданд. ҳастанд 1 то 2 то 10 нафарҳо ва як 15 нафарҳое буданд, ки барои ман дар ҳар як чанд бузкашӣ ҳақҳои нағз доданд. аммо ҳамин 10 нафару 15 нафар аз ҷои ҳама ҳақ наметиҳад, ку охи ҳама бояд, ки ба ҳаминҳо такя накунад. ку дар зери кадом як комментария дидам, нависта буд, ки биётон ба ҳамин Умедҷон 10 рубли агар гузаронем, харҷ кунем ё саҳмгузорӣ кунем, ҳамин боз метавонад, ки барномаи худашро ривоҷ диҳад ва барои мо навораи хуб пешниҳод кунад. ман дар ҷавоби ҳамон бародар навистам, ки не, 10 рубли агар партед, ман миллионер мешам, лозим нест, 5 рубли ам бас гуфта. ин як чизе буд, ки фикрам буд. як чизи дигарро бояд ба ҳисоб гиред, ки агар ҳамин ба ҳисоб миёна ҳар як бози бузкашие ки пешниҳод мекунем, агар 20 000 нафар тамошо кунад, биёяд ҳамин 10 000 нафари ҳамин одам маро бад мебинад. тасаввур кардем, ки аммо 10 000 нафари ҳамин мухлис, ёру ошно, тамошобини пилусӣ аст гӯем,
аз даруни ҳамин 5000 нафараш ана шароит надорад, гӯё намехоҳад ё ин ки хай дигару дигар аст. ам 5000 нафари дигар агар 20 дирами гузаронанд, агар 20 дирам гузаронанд 1000 сомон мешавад. Ин шӯхи гап нест. Аммо вақто ки ягон сум даромад намешавад, ин аллакай аламовар аст. Ин аллакай аламовар аст. шумо бояд як чизи дигарро ба ҳисоб гиред ки барои як инсонро реклама кардан ман ба чӣ қадар одамҳо бад мешаванд баъзан вақт. Аммо вақте ки аз ҳамун зеро ки шояд як паҳлавонро реклама мекунед, ҳамун одам барои чандин нафар маъқул нест ё ин ки бадбин дорад. ман бо ҳамун бадбинҳои ҳамунҳо гӯё ки сару панҷа мезанам он чиза реклама мекунам. ба ҳамин хотири қадар ман бисёр гап зада истодам. Ман дар асл дар як чизи дигар ҳайрон мешавам ки ҳамин ман мефаҳмам ки ягон кас намехоҳад ки харҷ кунад, намехоҳад ягон кас пул диҳад. Аммо ба ғайр аз ман гӯем ба ҳама он инсоне ки ба аспатон ё ба ҳамун аспе ки шумо мухлисӣ мекунед ё ин ки ба ҳамун паҳлавон гӯё ҳар он чизе ки вобаста аст шумо хароҷот мекунед. ҷава мехаред, алифа мехаред, портере ки мебиёрад пулаша метиҳед, асбонатон пулаша метиҳед. ҳатто одамҳое ки шуморо табрик мекунанд ки аспатон марра кард, ба ҳамонҳо севанчӣ мегӯянд ё ки шодиёна мегӯянд метиҳед. мо хизмат мекунем наметиҳед. хизмат мекунем наметиҳед. ин чиза аслан он инсонҳое ки дар соли гузашта моро дастгириҳо карданду ба мо хубиҳову некиҳо карданду як робитаи зичи дӯстӣ пайдо карданд, ба худ нагиред. илтимос, ман зеро гуфтам ки шумо ҷамъияту ман танҳо ҳастам. ман чизҳоеро дар назар дорам ки дар умум дар назар дорам. баъдан як чизи зарурро мехоҳам ки ба шумо гуфта бошам. дар асл ман ба худам аҳд карда будам ки ман ба ягон кас ҳаққи хизмат те намегӯям гуфта. Аммо маҷбур шудам, дигар роҳам намонд. ман соли гузашта бовар кунед хелоҳо зарар дидам. хелоҳо аз он равише ки ман дар тӯйҳо кор мекардаму дар наворгириҳо кор мекардам, ман он тӯйҳои партофтам, бускашӣ рафтам, тамоман ба дигар одамон додам, закасома нагирифтам ки ҳамин мардума ман ваъда кардам равам корша буд кунам, тамошот я мисол як чизи хотирмон кунам. мақсади ман ин нест ки ман ҳар равам бускашия навор гирам, партом, просмотрам зиёд шавад, мухлисам зиёд шавад. мақсади асосии ман дар ин аст ки наворҳое ки хизматҳое ки аспу паҳлавони дӯстдоштаи шумо мекунад, як умр дар таърих монад. агар мақсад медоштам ки ҳарчи зудтар партоя ман ҳамин овардам, ҳамин бускаши навора ҳамту лунда сар медодам, интернет мерафт, монтаж дар кор набуд, айбҳоро пӯшондан дар кор набуд, даштномҳоро кӯр кардан дар кор набуд. аммо мо ҳам як муаррифгари як вай ҳисоб мешавем ки ҳамин шаъну шарафи паҳлавони шумо, як шаъну шарафи аспи шумо, онҷо мо дар назди барандаҳо меистем, баъза чизое мо бурида намолозим, ҳамеве гӯш мекунем, вақт сарф мекунем, зирени чашм мерад, меҳнат мекунем, дар зимистон светҳо мемурад, ҳамаи ҳамин азобу ҷазоб дар гардани мо аст. боз нагӯед ки инҷо баромадасту дилгандагӣ ба ман раҳм накунед. шумо, ман нагуфтам шумо дилатон да ман сӯзаду барои мо ҳаққи хизмат диҳед. дар асл ман ба пули ягон инсон эҳтиёҷ надорам. дар асл агар гирем, агар ҳамин варақа пушташа нигоҳ карда агар хонем мақсади дили мана, ман дар асл ба пули ягон инсон эҳтиёҷ надорам. 4 дасту пои равон, чашми бино, ҳунарҳо дар даст. биёед як бор агар худама таъриф кардаву реклама карда монам, сварщики профессионал ҳастам, сварщик ҳастам, электрики профессионал ҳастам, бовар кунед ана, сантехник ҳастам профессионал, ба дараҷаи профессионалӣ мекунам буд ҳамин корҳоро, аз дастам мебиёяд. ҷевонсоз ҳастам, умуман усто ҳастам, ҳунарманд ҳастам, шукри парвардигор. бовар кунед агар ман иҷозат диҳам ки ман пулакӣ дар хонадони одамҳо кор мекунам, устогӣ мекунам, ҳамин қадар кору борам бисёр, ҳамин иҷозат надоданамам ки илтимосу илтиҷо мекунанд, агар 6 маҳ 7 маҳ нигоҳ карда корашона будкардагӣ одамҳо ҳастанд. ҳамин ҷевони манасоз, ҳамин шикафи манасоз, ҳамин сими хони манакаш, ҳамин трубаҳои мана будкун, инама сварка кун, дарвозема часпон, терезема часпон. бовар кунед пулҳои нағз мегирам. ба ғайр аз ин шумо худатон хабар доред ки наворбардор ҳастам. ин чизҳо барои шумо худатон шоён аст. аз сабаби оне ки дар кӯҳу кӯҳпораҳои ҳар деҳаҳо мегардам, барои ман муштарӣ проблема нест. ман онҷо намегардам ки худам реклама кунам. ман онҷоҳо мегардам ки таърихи пайдоиши деҳаҳо, ҳамин як ниҳол парварида истодам ки ба дастари худам нишон монад. барои хотира, барои мехоҳам ба ҳамин давлату миллат
ба зӯру тавони худам хизмат карда бошам. ба ҳамин хотир барои ман дар тӯи маъракаҳо заказ гирифтан проблема ҳам нест. Ин чиза аллакай мардуми ҳамин деҳаҳое ки ман хизмат мекунам, ин лоф нест. Аммо ҳақиқат гуфта истодам ки ҳар ҳафта заказ дорам. ба ҳамин хотир фикр накунед ки ман ҳамин умру рӯзам монд ба ҳамин як бузкашӣ ё ба асп ё ба пули шумо ки ман инҷо баромадам гардан каш карда истодам. Ин тавр нест. Фақат беинсофӣ аст. Охир агар ман ҳаққи хизмати худама гирифтан агар натонам, агар ман ҳаққи хизмати худама рӯёнда, ҳунари худама ба пул мубаддал кардан натонам, ин ҳам ҷабр аст. Ман рости гап дар хонадон писари ягона ҳастам. Якка писар ҳастам худам. падар модари барҷомонда дорам, оиладор ҳастам, 3 фарзанд дорам. 3 фарзанди хурдсол дорам ки онҳо ҳоло якумаш синфи як мерад. Фарзанди якумини ман. Дар хона нонёби ягонаи хона ҳастам ба ҳисоби. Агар мани хелин ба бузкашиҳо рафтан гирам, ягон хел даромад набошад, дар кӯҳсорҳо гаштан гирам, даромад набошад, ин зиндагӣ мана кӣ мебинад? Аз будани ман набудани ман беҳтар аст дар ин хоҷагиву дар ин зиндагӣ. ба ҳамин хотир мана нодуруст нафаҳмед ки ин илтимос кардоз ё чизи дигар. Танҳо хоста истодам ки шумо мехоҳед албатта ки ман реклама кунам ку. Ман мухлисо ҳатто ҳам мусиқинамон ин ту кун, он ту кун, ин хел кун, он хел кун, қабул ба ҷон қабул. Як бор ман ин ҳаққи хизмати ту ин рақами картета гӯ ман партон гуфта муроҷиат кунанд. Агар ҳамин ба ин мухлисои бешумор ман дар назар надорам. лоақал ҳамон инсонҳое ки мехоҳанд ки ҳамин чорчӯбаи барномаи мо аз чизе ки мо мехоҳем шикаста бошад ва он чизе ки онҳо мехоҳанд шуда бошад, лоақал ҳамонҳо саҳмгузорӣ кунанд. азиз мошиная лази ҳамин гунаҳост. ана ин расмҳое ки шумо мебинед дар экранҳо, ин ҳунарҳои дасти шахсан худам аст. бовар кунед. ана ҳатто як чизи аҷоибам аст ки на танҳо дар деҳаҳои гирду атроф, аз кулли Тоҷикистон телефон мекунанд ки биё ин печкаи мана соз, биё дарвозаи мана соз, биё дарвозама часпон, биё ин ту кун, он ту кун, ам криша мезан, хона бардор, пули гуфтагете метиҳем бовар кунед. Аммо меҳри ман дар наворбардорист. ман мехоҳам ки ҳамин чизе ки барои ман маъқул аст ҳамон кора кунам. чизи заруртарину асоситарине ки ман ба шумо мерасонидам, одамҳое ки ба бузкашӣ тамошо меравед, одамҳое ки ба бузкашӣ иштироккунӣ меравед, шумо душанбе, сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе, ҷумъа рӯзи кориятон аст ва шанбеву якшанбе ин рӯзи истироҳат аст. Шумо унҷо истироҳаткунӣ меравед, унҷо дамгирӣ меравед, унҷо мухлисикунӣ меравед ва барои бардоштани кайфияти худатон меравед. аммо дӯстои азиз, ин чиза одамои деҳотнишин хубтар медонанд. Дар деҳотҷо душанбе, сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе тӯй намешавад, ҷумъаам тӯй намешавад. аҳён агар нашавад, асосан шанбе, якшанбе мешавад тӯй, ки ин ҳам нони даҳани мо аст. мо ана ҳамун рӯзи асоситарини ҳаётамон дар як ҳафтаро гузоштаву ба бозии бузкашӣ мебием. Ман душанбе, сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе, ҷумъа холӣ ҳастам, тӯй надорам. аммо шанбе, якшанбе тӯй дорам ва тӯйро гузоштаву мебиям ба бозиҳои бузкашӣ. Шояд одамҳое пайдо шаванд ки хай набиёд я набошад, рав тӯята зан мегуфтагиҳо агар бошанд, ба шумо ҷавоб ҳамин гуна аст ки ин чиз ба шумо тааллуқ надорад. дӯстонам, шумо равед кори худатона кунед. мо бо онҳое ки не ҳамун тӯята мону биё ҳамин кора кун мегуфтагиҳо муроҷиат карда истодам. баъдан ин ки бисёри паҳлавонҳо дар мавсими тобистон аз баҳоррӯя мераванд ба муҳоҷират ё ба ягон корҳои дигар машғул мешаванд, ба устогиву дигар ва дар зимистон онҳо танҳо барои истироҳат ба бузкашиҳо мераванд. мавсими мо ҳам дар зимистон аст. бовар кунед, ана ин чиза деҳотнишинҳо тасдиқ кунанд дар зери комментарияҳо. дар тобистон дар деҳотҷойҳо тӯй намешавад. дар шаҳр мешавад ки мо территорияи мо шаҳр нест, территорияи мо деҳот аст, ҷои наворгириҳо мо. дар тобистон тӯй нест. айнан дар ҳамин вақтҳои бузкашӣ бо ҳатман дар рӯзҳои бузкашӣ тӯйҳои мо аст. бовар мекунед? гуфтам ки баъзе чизҳое аст ки алам мекунад. ҳамин соли гузашта ин барнома асосан муроҷиат ба ҳамон инсонҳое ки ваъда карданду накарданд, ҳамин қадар гап аст дар умум. мо ин медиҳем, он медиҳем, ин мекунем, фалон сум медиҳем, мол медиҳем, гӯсфанду бузу чизу чора медиҳем. дар асл ман ба ягон тои чизҳои ҳамон гуфтагиҳои ҳамон одамое ки надодан эҳтиёҷ надорам. аммо дунё ба умед аст. вақто ки як касак ваъда ки кардед, одам ба умед мешавад. баъд ҳамин меред
ҳушу хиёл дар наворбардорӣ як тарафи калла дар он чизи ваъдаи одам кардагӣ кай медода бошад. Ҳамин бузкашӣ медиҳад ё оянда медиҳад ё наметиҳад. То ба ҳозир ҳеҷ чиз надидам ман. То ба ҳозир аз ҳамонҳое ки ваъда кардам надидам ҳеҷ чиз. ин чиз шарт нест ки ман ном ба ном номбар кунам. шумораи ками ҳами хеле одамо ҳаст, аммо ҳаст. ҳатто гуфта истодам ку дуғ задан ҳамин ҳам мефармояд реклама мекунед, ҳам бу ба тавраш агар ҳамин дунё керои тарсидан мекард, ман албатта метарсидам. Агар ҳамин дунё керои хафа кардан мекард, ман хафа мекардам ё хафа мешудам. Ба ҳамин хотир азизои дили, ин дунё керои тарсу ҳарос, керои гапу гузори зиёдатӣ намекунад. ҳамин ваъда натиҳед ман розӣ ба ҷон хизмат мекунам, аммо ваъда ҳам надиҳед. Ваъда ҳам надиҳед. ана мухтара гап. баъд ман барои чи ин барномая кардам ва мақсади асосиям ин аст ки ҳаққи музди меҳнат талаб карда бошам аз ҳамон аспдоро ва паҳлавононе ки ҳунарнамоӣ мекунанду мо онҳо реклама мекунем. Ин чиза дунё мебинад. Ин чиза дунё мебинад ва бояд ба сифати баланд навор кардаву пешкаш карданамон дар кор аст ки дар ояндаҳо мемонад ин чиз. бовар кунед хароҷоти калон талаб мекунад. ҳамин хел менамояд. Шояд ки барои шумо ҳеҷ чӣ пул бошад. Зеро ки худованд ба шумо додагӣ аст. Бисёр одамое ҳастанд ки давлатманд ҳастед, сарватманд ҳастед. Он чизе ки мо аз шумо талаб карда истодаем барои шумо ҳеҷ аст, я ҳеҷ аст. Аммо барои мо хурсандӣ аст ин. Ман нагуфтам шумо барои ман бисёр сахтгузорӣ кунед. Дар ҳар бузкашӣ холӣ намонед шуд. Дар ҳар бузкашӣ ҳаваям агар аспатон набаровард ё агар паҳлавон бошед марра накардед, мо ҳеҷ чиз умедвор нестем аз шумо. Манам мефаҳмам, манам одам ҳастам, аммо лоақал оне ки ҳунарнамоӣ кардед, мо ба шумо хизмат кардем. Аспе ки мисол омад марра кард аз соҳибони ҳамон, мо умедвор ҳастем бародари азиз, умедвор ҳастем. Зеро ки ваъда кардан мо умедвор ҳастем. Гуфтам хелоҳо хароҷоти зиёд талаб мекунанд. Ман бояд ки ҳоло хелоҳо таҷҳизотҳое гирам ки таби дили шумо навор кунам. Ман соли гузашта таби дили худам навор кардан натонистам, ҳоло он ки таби дили шумо. Ман бояд ки даруни тӯда равам навор кунам. бояд ки ана ҳамун проблемаҳову ана ҳамун ғалоғулаҳое ки дар сари пилла мешавад ки дар поён бардор шуда истодааст, дар поён фалончӣ ба фалончӣ бардошта дод гуфтанҳоро, ман бояд ки ҳал кардан тавонам бо таҷҳизотҳои худам. Ман бояд ки равам даруни тӯда, аммо дар сари пилла будагӣ асбоб зӯрам нарасида истодааст. Ва як тарафи дигари масъалае ки ҳаст, ҳамин коре ки ман мекунам бениҳоят кори хафнок аст. бовар кунед, асб заданаш ҳаст, аз асб ғалтиданам ҳаст. Ягон паҳлавоне ки шояд ягон бор дар ягон бузкашӣ реклама накардам ё қай чидам, баръакс асб ҳай карданаш ҳаст дар болоямон. ва асоситаринаш ин аст ки агар дар ягон бозии бузкашӣ шумо ду нафар байни худ ҷангу ҷанҷол мекунед, занзанак мекунед, қамчинзанак мекунед, наворбардор ҳам бад баробари шумо ҳамун рафтаву омадаву ба ҳамун чизҳо ҷавобгар аст. Зеро ки ту ба навор гирифтӣ ё нагирифтӣ, инҷоро ба навор гирифтӣ ё нагирифтӣ, як каси дигара асб зад, вай навора кофтуков карданҳо. умуман як нуқта бас аст, агар шуъур аст варна чароғ пеши кӯр аст, проблемаш бисёр аст. наворгирӣ дар бузкашиҳо бовар кунед осон метавад, аммо проблема дорад, фикр дорад, риск дорад ҳамин чизам. ва шояд дар ҳамин вақте ки ҳамин наворро тамошо мекунед, бисёриҳо дар ғазаб шавед, гӯед ки рав те чию камерагирета чи ё ки наворкунета чи. азизои дил, онҳое ки барои мо ҳеҷ чиз ваъда накардед ку, шумо онҳое ки барои мо ваъда надодагед, ягон чиза занг зада нагуфтед ки мо ту ин хел мекунем, он хел мекунем, ин медиҳем, он медиҳем, ҳамин суханҳои ма умуман ба шумо тааллуқ надорад. ҷонатон нагардам, умуман тааллуқ надорад. аммо ман мехоҳам ки онҳое ки ман аспҳояшон ва паҳлавононашонро дар бузкашиҳои оянда қайчӣ мекунам ва кӯр мекунам, аз ман хафа нашавед. ҳамин раз шумо ба мо кор надоред, мо ҳам ба шумо кор надорем. ҳама қадар гап. ва ман дар ҳамин соли гузашта танҳо дар як бузкашӣ баъзе паҳлавонҳо ва бисёри аспҳоро номҳояшонро буридам аз он чизе ки ман дидам ки ягон хел бефоида аст. ҳама фикр кард ки ҳама вазифадор ҳастам ки бояд хонаҳо мекунам ё ин ки танҳо барои аъзо ҷамъ кардан ё барои як лайк мондани ҳамин баъзе тамошобинҳо ҳамин корҳоро карда истодам. Дидам ки ҳамин чиз давомнок шуд, кам аспҳоро қайчӣ кардам.
خیلی مخلصم از من خفه شد. از همه آدمایی که خفه میشوید در نام همون اسب گفته من رقم میگذارم، رقم کارت میگذارم، سهم گذاری کنه من نمیبرم، رکلام میکنم، انا اکوی اوکو میشویم، انا کار میکنیم. همه مثال من هم کودک نیستم، مثال دوستی و رفاقت جاش دیگر جو است از میدان بوسکشی بیرون. من راستی گپ همین برای بوسکشی نه اسب دارم، نه مخلصی بوسکشی هستم، نه یگان خیل شوق و هوس دارم، تنها از پی ریسک و روزی میروم. باور کنید همین چیزا خاطر نبرورید. من عموما با یگان خیل اسب، با یگان خیل پهلوان گویم، اگه اون چیزی که شما قبول میکنید شاید نه، اینه که در عموم مخلصی و فنتی ندارم مقصد در یگان اسب، در یگان چیز بوسکشی، تنها از پی ریسک و روزی برای همین یک برده برای فرزندکم داده میروم. همه قدر گپ. و مخلصان و تماشابینان عزیز، در بازی های آینده شما یک چیز رو به حساب گیرید که هر یک کاری که من میکنم سبب خودش دارد. دیدید که یگان اسب نیست، دیدید که یگان اسب رکلام نکردم، دیدید که یگان پهلوان بریدگی هستم و سبب خودش دارد دوستان، و سبب دارد برادر عزیز. شما مرا در بد نبینید، یا نتونستی یا نکردی یا باز موسیقی موندی یا این کردی یا فلان چیز نیست. هر یک همون چیز یعنی سبب دارد که من اون کار رو کردم. بعد بعضی خلاصه های هست که من برآوردم از همون روی گفت و شنید ها، از روی وی ها من خلاصه برآوردم که برای چی بعضی ها سهم گذاری کردن میخواهند اما نمیکنن. سببش در این بود است که اونها فکر میکردن که من از گرفتن مبلغ شرم داشته باشم، یا که در نزد آدمان، در نزد عامه میگویند اما بعد سهم گذاری میکنه، میگویند در اینجا آدم ها خوب نیست. من به شما یک چیز رو میگویم، من یگان میبخشیدو پورا نگرفته ایستادم، حق خدمت گرفته ایستادم. شما میتوانید در بین همون عام مردم آورده حق خدمتی مرا دهید، یا میناداری کنید یا سهم گذاری کنید روی راست آشکارا. این یگان جایی خطا، نافهمی، یگان کاری شرم‌آور هیچ چیز است. من در سر پیله اگر باشم مره کردید، اگر خواهید، البته من نگفتم مجبوری است عزیزای دل، اگر خواستید که همون هنرنمایی شما در نوار من از همون همت دلتون دادنی است، بیارید روی راست در همین دست من تید، تمام، دیگر یگان گپ گذاری زیادتی نیست. من خدمت میکنم خدا خواهد. بعدا یک چیز رو شما باید درست فهمید که اگر حالتایی میشود که صبح بطری تمام میشد، یک اسب نام دار، یک آدمی که با ما سخت یار و رفیق از اومده ایستاده است، همین عین اومدن هوای بطری مرد. من دیگر یگان راه ندارم اگر تا بطری علیش نکنم و کامera در نمیگیرد، تا بطری علیش میکنم و آورده میپرتاید. من سال گذشته در همین مسئله من یک چند تا اسب میخریم، صاحبانش مرا درست فهمیدن شکر خدا. اما همین چیزها هم باید به نظر گیرید شما. وقتی که یگان پهلوان رو میبرم یا که یگان اسب رو میبرم، بسیاری ها میگن که تو کور نمک بودی، تو رو نمک کور میکند، یا این به تو خدمت کرده بود چی نکردی، کور کردی، این بود این شد. من با شما یک چیز رو میگم، یک چیز عجیب است. هست بعضی پهلوان و اسب داره که با ما یارو رفیق است. همین سال گذشته پر هنرنمایی هایش رو به تاخیر رکلام کردم، گذاشتم، خدا گفتم که هوای موفق شود، سهم گذاری کردم اون جانب است. حتی برای بلاگر این اساسی ترین و عادی ترین اون چیزی است که اعضا شدن است. حتی با کانال ما اعضا نیست. من چگونه برای وی به پول هم تو خدمت کنم؟ اعضا نیست. اخلا باور میکنید شما؟ انا اون چیزی که برای ما علم آور است. حتی با کانال من اعضا نیست که این یگان چیز رو تغییر نمیدهد. یگان جای یگان کس کم نمیشد، یگان جای یگان کس زیاد نمیشد. انا همین گونه است. و حتی همین مخلصان هم میتوانند که اگر با یگان پهلوان یا با یگان اسب اگر سخت مخلص باشند، نویسند من در واتساپ ها، در رقم هایی که در زیر اکران ها میبینید، هم دوشنبه سیتی، هم واتساپ، هم رقم های دستی خودم است. من این رقم رو با اون خاطر نمیگذارم که شما زنگ زده پرسید که بوسکشی کی بود، برای چی ادمینی شد، این باز در کجا میشود. این رقم برای این سوال ها نیست. من با یک دیسپیچر مبادل گشته ایستادم، ده روزش که به تلفن گام میزنم، پگه بوسکشی هست فلان جا در فلان جا، این روز در اینجا. آخر این رقم به این سوال ها جواب نمیدهد عزیزای دل.
من دیسپیچر نیستم. این رقم ها تنها برای رکلام خریدن، برای سهم گذاری کردن، برای یگان خدمت باشد، خدمت فرمودن، ما خدمت کرده حقمو گرفته زندگی ما پیش بردن است. همه قدر چیز این رقم کار میکند. این برای بوسکشی کای، برای چی نشود، برای چی اطمینی شد، این خیل شد، اون خیل شد، این رقم برای این کار نمیکند عزیزوی دل. چه خیلی گفتم شما مرا به فرزندی، به دادری، به یاری و برادری قبول کنید که گفتم شما برای من مصلحت دید. من گیو نمیگذارم، تا به حاضر گیو نگذاروندم که بلاگران از پس این گیو ها بسیار پول کار میکنن. انا تصور کردم قمار گفتم و بازی های برناک نگذاروندم، ماشین نموندم، خیلی ها پیشنهاد های خوب بود در این مسئله، اما من نمیکنم، خواهش ندارم کردن، همه قدر گپ نکنم. در این کوهسارها سرسان و سرگردان و تشنه و گشنه و گردم، یگان خیلی فایده نکنم. در تویها روم دوستم پول کار کنم، بیام در خراجات راهی بوسکشی روی و در خراجات راهی کوهسارگردی مصرف کنم و حتی حق خدمت خودم از شما طلب کرده گرفتن نتونم و دیگر چیکار کنم؟ گویتنی چیکار کنم؟ انا شاید که بسیاری ها در اون عقیده هستن که این برنامه تو باید نمیکردی، بعد چیکار کنم؟ میبینم در مسئله اما اعضا شویه که گفتیم، مایل اعضا شدن یک جانب، کامنتری خوب نوشتن یک جانب. همین یک بار سال گذشتگی نوارای من همین همه بوسکشی های از همین بالا تا به پایان یک بار خبر گرفته برایت، همین از روی برادری همین خبر گرفته برایت کنی یگان دانه همین بوسکشی هایی که من قدر عذاب و جذاب محنت کرده و نوار گرفتم 10% لایک دارد یا نه؟ اون لایکی که برای من یگان نمود فایده ندارد، عموما فایده ندارد، چیزی است که به شما ضرر هم ندارد گذاشتنی هوای. یک بار خبر گرفت این چیز تنها با آدم علام میکند، کم علام میکند که وقتی که من خدمت میکنم نه سخنی نیک در کامنتری، نه یک لایک موندن، نه اعضا شدن، نه خدمت دادن. مقصدی همین برنامه منم در همین است که حاضر برنامه اگر همین روش باشد من دیگر فعالیت کردن نمیتوانم، من دیگر به دیگرها بخیلی ندارم. من همین قدر نواربردارها بودن در بوسکشی ها خدمت میکردن، امروز نیستن، امروز ما هستیم پگاه نیستیم، باز کسی دیگر. من شکر خدا حاضر بسیار کانال ها، من سویجین تیوی خدمت کرده استودان، نیبیوس تیوی خدمت کرده استودان، من بهروز قصاب خدا به شکر خدمت کرده استودان هستم. با میگیرم برادرها، من اینجا نبروندم که ارکگی کنم یا کاری دیگر کنم. من تنها گفته استودم که اگر باز میبینیم همین رویه اگر دوام یابد، من دوستای عزیز دیگر این کارو کردن نمیتوانم، زیرا که زورم نمیرسد. من خیلی های پرابلم های دارم که به نهایت پرابلم های زیاد دارم. خانه ریمون نکرده است، حالا این ماشینی که در تگی پای من گشته است حالا قرض آخرونش کندگی نیستم. من گفتن گیرم از موی سرم زیاد است، اما من این خیلی بوسکشی رفته و هن خرسق زده گشتن گیرم، عمر رفته میگیرد، حیات رفته میگیرد. به همین خاطر حاضر من دو راه دارم. من برای چی مراجعت کرده ایستادم؟ برای مخلصان بوسکشی و اسب ها. من از صاحبان بوسکشی حق نگیرم بهتر است، زیرا که وقتی که من از صاحبی بوسکشی حق میگیرم، من الکی مجبورم در چارچوبه خواهش و درخواست همان آدم کار کنم. کسی که گفت رکلام کنم، کسی که گفت کور کنم. من اگر از مخلص حق گیرم، با مخلص چگونه تماشا معقول است همان گونه نوار میکنم در عموم اگر گپ زنیم گپ بسیار است، گپ رو به درازو خیلی الکی کشیده هم شدیم و مرا درست فهمید. من این گونه رویه‌ای که سال گذشته شد این گونه خدمت کردن نمیتوانم. من حالا خیلی ها زیاد هنرهایی دارم که در بازی های بوسکشی آینده میتوانم به شما نشان داده باشم. آنهایی که همین سخنهای من به دلشون رفته بد رسید و نقشه کشیدن که به من یک سخنی بد تلفن کرده گوین یا در بوسکشی ها روبرو دیده و یک گپی سخت زنن، من درست فهمید. من مقصدم شما رنجاندن نبود. من سالی گذشته خیلی ها سخت روح افتاده شدم راستی گپ، گرچند گفتم که به شما معلوم نمیکردم این چیز رو، اما دو راه است. یک راه همین است که من همین کار رو اگر همین گونه رویه رو بس میکنم، و دویم راه این است که تنها به همونهای خدمت میکنم که در برنامه های من سهمگذاری کنم.
аз номи кадом паҳлавон ва аз номи кадом асп дар ҳамун бузкашӣ агар саҳмгузорӣ шуд хизмати ҳамонҳоро мекунам, оқиб ба оқиби аспи ҳамонҳо мегардам, ҳатто дар даруни тӯдаҳо ҳам. барои ман чӣ зарур мондааст ҳама вай навор кардаю пешкаши шумо кардам. ба ҳамин хотир дар оянда ҳамин фикр кунед ки ҳар коре ки ман мекунам як сабаби худашро дорад. Мана дуруст қабул кунед. Мана дуруст қабул кунед. Фақат як чизи дигарро ман баъд мебинам. Бисёриҳо ҳамин ҳатто ҳамин хелам шуд ҳамин соли гузашта ки аспҳое ки солаш кати рекламаҳои ҳазор мекардагия кардем, агар дода бошам 50 сомон 100 сомон дар як мавсим додагӣ ҳастанд, дар як мавсим ин додагӣ ҳастанд ва вақте ки як бор кӯр кардем аз мо хафа, вақте ки як маротиба ман аспашонро кӯр кардам аз ман хафа ҳастанд. ина қабул карда тавонистан дар кор, қабул карда ҳамин суханҳои тавонистан дар кор. Дар оянда чӣ кор мекунем? барои ман бисёр саҳм нагузоред шумо. Ман ягон маротиба ягон киса ту кам додӣ нагуфтам. Кам додӣ нагуфтам ягон бор. Дар оянда чӣ кор мекунем? саҳме ки мегузоред танҳо ба ҳамун бузкашӣ тааллуқ дорад. Ба ҳамин хотир бисёр саҳм нагузоред шумо. барои оянда бузкашиам расчот гиред. ҳамин агар марра кард аспатон ё паҳлавоне ки шумо марра кардед, камакак саҳм гузоред барои худи ҳамун бузкашӣ. Зеро ки агар дар ҳамун бузкашӣ шумо саҳмгузорӣ кардеду дар оянда накардед, ман дар ояндаш кӯр мекунам. хафа нашавед. ҳамин савол натед барои чӣ кӯр кардӣ? ҷавоб аниқ аст. саҳм нагузоштед, кӯр кардам. ин чиз аллакай аниқ аст. аммо аз бузкашӣ берун баромадем, агар кӯр ҳам карда бошам, ману шумо акои ока додар, дӯсту ёру бародар. ман ҳамин чиза мехоҳам ки дружба, сулӯжба. даруни бузкашӣ ман барои ризқу рӯзӣ меравам. худо нигаҳбонатон. агар суханҳои ман шуморо хафа кард, ман бахшиш мепурсам. рости гап ин умуман кулли инсониятро дӯст медорам. бовар кунед, агар дар умум инсони бад нестам. бадбин, бахил, кинагир, ин гуна инсон нестам. рости гап танҳо маҷбур шудам ки ман ин барномаи кардам ва ба якчанд паҳлавоне ки дар дохили бузкашиҳо хислатҳои овардаву ҳаққи хизмат доданҳо дорам ва миннатдор ҳастам. шояд баъзеашон дар хотирам барояд, аммо бахшиш мепурсам. ҷаҳон паҳлавон, мавлон паҳлавон, исмат паҳлавон, иззатулло паҳлавон, машҳур паҳлавон, шириншоҳ паҳлавон, фарҳод ҷонако ҳастанд, фарҳод качок мегӯянд, фурқат камандир аз деҳаи амондара. дар дохили бузкашиҳо хислатҳои хуб доранд. агар вохӯрдан ҳатман саҳмгузорӣ мекунанд. як ҷаҳон ташаккур. ҳар он инсоне ки моро ҳурмат мекунад, худо илоҳи ҳамон одамро ҳурмат кунад. худо илоҳи парвардигор ҳурмат кунад. интизор мешед. баъд агар одамҳое мегӯянд ки барои чӣ бузкашиҳоро дер мепартоӣ, охир ман касбу корам танҳо бузкашӣ нест, наворбардорӣ дар тӯйҳо аст, тӯйҳои мардума тайёр карда доданам дар кор. барои ҳамин гуфта истодам ки мақсади ман агар мебуд ки ман тезтар партому шумо тамошо кунед, ҳамон чизе ки навор овардам гупа мепарофтам тамошо мекардед. аммо вай баъд аз як сол дигар ҳеҷ кас намебинад. як коре бояд кунем ки дар таърих монад. ба ҳамин хотир дар наворҳои ояндаи мо лайкотона гузоретон. пул намезанад телефони шумо. гузоред. комментарии хуб нависетон, одама рӯҳбаланд мекунад. падилитсия кунетон, одама рӯҳбаланд мекунад. мо худо хат кор мекунем, хизмат мекунем барои шумо. худо нигаҳбонатон. як гурӯҳ одамон дар хотир баромаданд. агар одамҳое бошанд ки расчот гиранд ки ҳамин гап да ман тааллуқ дораду ҳоли ман туя нишон метиҳам гуфтаву агар ягон бузкашӣ ташкил кунанду аз сари марра агар дур карданҳо, пеш карданҳо, ҳамихел расчотҳое агар гиретон, ҳеҷ гам нест. ягон монеа надорад. замини худо дар зери осмони кабуд васеъ аст. аз марра ӯстар мерам бо навор кард барои мухлисо пешниҳод кардан гирифт. агар худам бузкашӣ бироварда пеш кунад, шогирдо ҳастам мегӯям шумо намешиноседашон. ба ҳамин хотир нақшаҳои ғаразнокро аз дил берун кунед ва рафтем дар ин мавсим кани моро боз чӣ мардигариҳо, чӣ номардиҳо, чӣ миннатдориҳову чӣ хафашавиҳо интизор аст. худо нигаҳбони шумо. рафтем.